ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарон ва хоҳарони азиз, ба хоҳиши бисёри бародарон ва хоҳарони мо имрӯз мо китоби шейх Аҳмад Пирро боғҳои ахлоқи некоронро сар мекунем ва агар дар шумо ягон саволе бошад, саволҳои худро ба мо ирсол кунед. пешгуфтор ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. ситоиш худоеро ки парвардигори ҷаҳониён аст ва ниёшу дуруд бар пешвои паёмбарон, расулон ва бар хонадони ёронаш ва бар ҳамаи онон ки ба равиши ӯ рафтанд ва ӯро пайравӣ карданд то рӯзи қиёмат. аммо баъд, ахлоқ сутуни ин дин аст ва ҷавҳари матини он аст. бо росту дурустшавии он миллатҳо росту дуруст шаванд ва бо косташавии он мусибатҳо, ғамҳо фуруд оянд. чун салоҳи ҷомеа аз салоҳи фард оғоз меёбад, ба ҳар оқили толиби салоҳи ҷомеа лозим аст ки дар ахлоқи худ бингарад ва баҳри ислоҳи фасоди он бикӯшад. ахлоқро мо бояд тоза кунем аз кирдору рафторои бад. ахлоқи ҳар як инсони агар хуб шуд, ҷомеа хуб мешавад. агар кас ба замони мо назар андозад, хоҳад дид ки дар он чӣ офату бемориҳои паҳн гаштанд. хело бемориҳои зишт, сахтию зиштии фарзандҳо ба падару модар ё сахтию зиштии падару модар ба фарзандҳо ба ахлоқи башар сироят карданд. пояҳои имон майл ба сустшавӣ дорад ва наздик аст ки фазилат дар дилҳо бимирад. ахлоқ ки рафтор ки бад шуд, имонам оҳиста оҳиста кам мешавад. аз ин ҷо ниёзи сахт ба фароҳам овардани китобе ба миён омад ки то ахлоқи фавтида дар дилҳои бандагон зинда шавад. баҳри тасҳиҳу дурусти сулук, тазкияу поксозии нафсҳо ва оростани онҳо ба арзишҳои фазилатҳои воло ҳиммат гузошта шавад. қасди ин китоб ахлоқи башариро ба дараҷаи боло бардоштан аст. аз худои таоло масъала дорем ки ин китобро судбахш ва сабаби аз ҷумлаи сабабҳои пероиши ахлоқ гардонад. ҳамоно ӯз шунавову наздик ва иҷобаткунандаи дуо, ситоиш худоеро ки парвардигори ҷаҳониён аст. ва ниёшу дуруди худо бар пешвои мо Муҳаммад ва хонадону ёронаш бод. валҳамдулиллаҳи роббил аламин.